Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. Чӣ хел ҳастӣ, холаҷон? Соз ҳастӣ, хуб ҳастӣ, саломатият хуб аст? Кору боро ништи, акай? Зиндагиё чӣ хел рафта? На, саломатият, азиза ҷонҷон, алҳамдулилла, созем, худо шукр. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Хуш омадед, муҳоҷир бача. Сози, хуби, саломатият хуба? Зинда бошӣ, холаҷон. Гуфтум, рӯз кай Тоҷикистон меред, нагуфтед. Ба шумо, ба фикрам, гражданини олмониед. Салом. Сози, хуби, дига сари дам, бача, сози меша, соз, ака, сози, хуби, саломатӣ хуба. Юсуф Боев кӣ бош, бародар? Фамилияи мара гирифтӣ. Хуш омадӣ, алайкум ассалом. Ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ, додарҷон, акимҷон, сози, нағзи, саломатият созай мега. Ин апа чода бошад, намедонам, ози рӯй карда, мумкин биёяд. Бародар, канали моро дастгирӣ кунед. Гап нест, бача, нахудам фамилияро дастгирӣ накунӣ. Шукр, худо раҳмат, шумо нағз, апа, хуш бошед, раҳмат, апа. Мо, ака, гражданӣ ҳастем, ҷоном созай ҳозирашт. Ҷомон созай ҳозирашт. Бо ба меди хитом будам. Алло. Салому алайкум. Шукр меша, раҳмат, ашбоб кутум, шумо ҳам соз, тинҷ дига. Насрино ҷинҷай ҳама 100%. Апашка, бо ба меди хитом будем, бо гуфтӣ намерем Тоҷикистон. На, омадам хона, чой хӯрдам, хона дум ҳозираш дорам. Чӣ гапа дига? Ҳама сад тинҷа, ҳама хуб. Эв, ина дилатаҷа омад. Баъд туғӯим шавкор гузаштагай мо руско. Раҳмати Аллоҳ, моро худо ба шукр созем, ҳокимҷон. Я 3 рӯз 4 рӯз. Хуш омадӣ, апай дила. Ки дилатаҷа, дидӣ, сурати бачама дар рӯи главни мондам. Тинҷай нами. Дар рӯи сурати эфир. Гашт ай кор. Хуш омадӣ, дилатаҷа, хоҷон. 100%. Қарор накунам, саломат бошӣ. Маълум созай будем. Ҳамин рӯз гап. И дилатеҷа омад, ба фикрам, бо гирех рафт, чӣ? Мешт инҷо. Чӣ дазиршам? Сағарача вале хеле базана, баъд соҳиби хали кулагӯшай мезани, баъд хеле соҳиби хали кула созай. Симкарт тиёта? Очкиёта кам набошад, додарҷон, очкиёта кам набошад. Може, чанд сум мепартои дар телефон? Вале хеле ҷон мекунӣ барои соҳиби бача шидан, дилатеҷа кунӣ. Не, додар мавҷу бача, хуш омадед, созаи хубед мега. Мо дар ёд 100 рубл аз 50 рубл мепартоем. Апаи олмонӣ, созаи хубен, саломатитон хубай, фарзандон. О, интернет бесплатно, нахали занг бизани, ам ёта да ёта бесплатно дар Москва. Апаи олмон, созаи хубен. О. Гӯшт маринова дорум, гӯшт маринова дорум. Алҳамдулилла, созем, худо ба шукр, хоҳараки хандом админка. Ассалому алайкум. Меш. Бо мегӯи худои, гапои мо ай куҷо баъдтур мезанем. Ассалому алайкум, милла, сози хуби, куртаи милли, хуш омадӣ, апашка, сози хуби, саломатӣ бай. Ҳозир мешава, иншоалло. Акай Меҳроб, хуш омадӣ, акай. Ҳо. Духтаро, Полино, Полина Ҳо. омадан. Дорам. Кадоме хоҳиши заказ дора, марҳамат, нависед, мега. Додари дарди сар, чӣ ҳол дорӣ, мега. Мешава, соз, ай шумо пурсем, хоҳарҷон, сози нағзи, саломатӣ созай, фарзандако созан, бузу бузғола, гӯсфанду баррача созан, Ҳо. мурғу Май. сагу соза, ҳама созай, мега. Меҳроб, хуш омадӣ, додарам, сози хуби, саломатият хубай. Шашум лайк монам. Салому алайкум, дӯстон, хуш омадӣ, апашка. Диле, хуш омадӣ. Муродбоев, салом ба ҳама дӯстон. Брати девона, сози хуби, маша, соз, родной, худо, сози хуби, саломатӣ хубай, маша, апаҷон, хуш боша, иншаалло. Кати раҳмат, шумо хубен, апаҷон? Шашум лайк нагирифтем. Як, ду, се, як каса дидам, як каса дидам. Кира дидӣ, апаи олмонӣ? Сӯзаки, ва алайкум ассалом, хоҳараки ханум. Ҳо, ҳо. Саломатиё созай, хуш омадед, мега. Рисковать дорад на нависондум, апаҷон, ссылка и канали мара монен, подписчик от, худованд аз шумо розӣ бошад. Ай киҷо ҷан, чӣ мекунӣ, онуш харгои вай пул да пул Ва алайкум, мерасидам. Хуш омадед, хоҳарҷон, созай, хубен. Инна аҷина, созай, ни ниҷа, созай, ни нича. Ма аҷина хондам. Ни нича, созай, хай, майдаки, созай, бугохӣ. Аки апай кира мегӣ, апай Валера мегӣ, фаҳмо, нинича чӣ хеле, апаҷон, созай, хуба, як не, саломатӣ хуба, аёдам буромадаи. Фарзандако созай, хоҳарҷони қандам, мега. Вале апаҷони олмонӣ, сози хубе, иншааллоҳ. Алдин бачаҳо, чӣ калонко тумон рақс ном кунӣ. Ати Юсуф кӣ бошӣ, мега. Хисрав, Алдин. Хуш омадӣ, сози на, саломатӣ, сози Кушодагишону ку ҳам додараки бигар апаш. дафтор сахт кушону. Апай Вале, сози хубӣ, дидин, номи сурат ма алиш кардам, нинича бидай бово. Ой, нами калонкои як харидай Апай панҷ Вале. ҳазор да. Беҳтарин, е беҳтарин, хуш омадем. Ой, нами калон калону. Эй, бачаҳош майдатар майдатара кай, охи очаш калонтара кай. Апаҷон, зунукта гир, зуғомура, зунукта бигир, зуғомура. Раля, хуш омадед, ага. Эй, катагит, катагит, катаги, кори қобил. Мефрома бе. Нингор дуруст ка? На фасон. Ман надидам. Чӣ гап, хоҳар дига? Ман мана надидагӣ, ҳоли админка Муродлёра, Муродлё навистагиш биромсай. Бо кия радиои пансума бар ин гап задед? Бачаи холама. Ягон хабар нест ай. Хона ҳичи нами. Э, холаҷон, ба амеди хутум дегуфтем, Тоҷикистон мере, ки нарафтӣ. Абдураҳмон бедава, акаҷон гуфта. Ҷамон ним Фадлаҷон, саат сӯзаки. ҳамфанг мекунӣ, ба худо вақт даромезга. Ниничатон чӣ хеле, апай, ки кар кар буда? Ко Тоҷикистон да? Гар бимирам дар ғарибӣ, Тоҷикистонам баред. Э, чӣ ба манро ту Тоҷикистон Наш кардасти? қарз бугӯям. Админ тинҷа ҷом садаку. Ха, не, так просто пурсидим охи. 1 кило шакар 10 сомон шуда ку. Апай Валӣ гуфта буд, ки курта пӯш, баъд эфиро даро. Ваҳ, чӣ ба? Апай Олмонӣ якҷои Тоҷикистон мешавед? Ва Ҳа. шакар. Ҷан линготе накана. Шакар Торо одам мебурӯӣ. Шакар қимат шуда. Ой, гӯдак овози зан гирифта, ғами шакар засайша. Валиҷон, музикара киш. Майли, майли. Басир нам лайк ай ҷигараш. Ай Душанбе мешед? Созаку. Э, ай киҷо ба ёдат мерасем? Басир, хуш омадӣ. Алейкум ассалом, апаҷон. Сози хуби, саломатӣ хубай. Мардагай ҳеч каям дига оноз не дига омезум. Ай ҷигараш. Гуфтам, ҳамиам мардагай биёд, телефон. Бахши, вақт надорам, дарс тайёр дорем. Гап нест, апаҷон, гап гапи дарсаем. Ваалайкум ассалом, хуш омадӣ, хоҳарҷони қандум. Сози нағзи, саломатӣ сӯзан. Хай, дальше намехонем. Хай, ма куя папирой кунам, мерафту бошу занги ма ту бикиш ку. Апай лави, ай ҷигараш мешем. Чӣ мепурсӣ, ки ай куҷо мешавам? Мара як бор рӯзона та занг зан мара, занг зан мара. Майла, гап нест, бинавис, иншоалло, бинавис, ман занг мезанам. Алейкум ассалом, апаҷони. Намерафта. Фарзандон хубанд, апай? Намерафта. Басирҷон, хуш омадед, созен хубен? Ҳамаш хонда буд кардам, бо меган дилашон намехонем. Майл, давай ха. Намехонам. Ҳамаша хонда буд кардам, мега дальше намехонам. Шодибек, салом гусайта. Саломат бошӣ, бугу була, зинда бошӣ. Чӣ хизмате боша, сухан кар. Бихон то охира, дальше Майлш, хайка. намехонам. Админ, админ, чӣ мегӣ? Девона. Майл, давай. Девона. Малим, салом гусайта. Че, апаҷонам, созен хубен, иншалло. Боюв Муродло, бо ту ихали палушен да хестагӣ, а одамои поёнора нигоҳ намекунӣ. Чун чӣ гуфтестам, эфир да эфир кофта гаштам, нестай, надидӣ, админ? Ами хела ҷура ҳар рӯз эфир омада, баъзе салом наистай, нанаистай, дига ихта чорта ҳашт гиртин. Бо чӣ мегӣ, бо чӣ мегӣ? Чӣ кор мекунӣ дар эфир, фалон бемон? Хайр, садама шавай, муҳим саломатӣ боша. Шаршараборона хондан гирази, меоям ман 10-та. Ё тобо, чӣ кор мекунӣ? Ту девонума я видео да ту нишон тум гуфтам, ту моро лағачап кардӣ. Нига. Салому алейкум. Бари нафаля фарзанда картига. Мешава, иншалло, вақт сатиш ме. Дидӣ? Воҳ, читари ҳашташ бо чӣ маъне дорад? Малима, нига. Э, эфирон бугӯ. Яъне ака, чӣ хел он чорта ҳашт гуфта, худат медонӣ, холабаҷон, бо чӣ мепурсӣ? Али музикаро Малима, мега, нига. Музикаро бикиш, ки сарта мегирам. Авторский меқапам. Дидӣ? Бикиш, ох, пас кишам. Ҳа, он наушник та бизан, охам. Ё. Охи, бардошти муш медод дар ҷон. Охи, чӣ кор кардам? Ман Ту моро съёмка хеса дорам. лағачап мекунӣ. Миём, бова, съёмка. О, гап нестай. Шодиҷон, Салом бачо, алейкум. ча? Алейкум ассалом. Хона сӯхта. Гар бимирам дар ғариби Тоҷикистон. Хуш омадед, дар Дӯстон ТВ. Чо кай, додарсози хуби, саломатият хубай? Инам я резини ҳамин кротки кана. Ай куҷо медонам, морам ягон кас нагуфта. Чорта ҳашт чорта нӯҳ хона сӯхта кати шодит. Янгаҷон, зинда бош. Алҳамдулилла, созум, созем камешад. Яъне чорта ҳашт гуфта, чиха хича чихе бугум, воима мегира охе чиха. О бача, сагара бекор монӣ. Малим, саҳар кор меброӣ? Димаро уволить кардам була. Кадом димаша? Малим гуфт, ки Андре маро дар ҷои аки хол мон, холо дар ҷои ту мон. Баъд Олег омад, гуфта, ки кира малишу дар ҷош мон кор кунӣ, гуфт, ҳамаро дар ҷои худаш, гуфт, дар як ҷо ягон одам биёрем, дар биёрам як. Хуш омадед, Баъд гуфт, додарҷон. Ҳаше мегӯ начальник овардам, хали Суханам дидам, хали. Дӯстон ТВ, сози нағза, саломатитон соза. Баъд Тимур овардан, ай боло мондан, медонам, гуфт, Олега, Олег ганят, ки кор мекунад хату. Гуфт, ман кор намекунам, гуфт, ман успеть намекунам, ай боло ман наместам, гуфт, ман ҳам ҷои худам местам. Начальник ҳақорат кард, чӣ коре кард, ки гуфт, задам мона иам ҳақорат карда, гуфт, задам мондагиам кор порад киди, гуфт, бега уволить ки, гуфт, мерам. Ту хиёл кардӣ, гуфт, ки мардум аки дига ҷои кор нест, гуфт, ки сир мекунӣ. Ам хе чӣ кард, бега рафт, чизе гуфт, ки омад, ки ё линияда месте, ё уволить мешавад. Олег инам хе гуфт, начальник ям ҳақорат кардеста, мегӯ, мали шуда ҷои худаш мон, мега, ҳар як ки беғалти, бега, брак меши, мега. Э. Маълум, ойлик мегира, чино баш кор кунад. Ҳамо охи ма ту бега дар ҷой налишко отшо вара потом ай кор буромад. Дар ҷои аки хов инами осона каю. Дӯстон ТВ. Дам гирифта зада ҳар. Хуш бошед, апаҷон. Алҳамдулилла, созен, шумо созен, хубен, иншаалло. Алҳамдулилла, соз, додараки апаш. Сар дод, ки бовар кун. Дӯстон ТВ, сози хуби, брат. Салому алайкум. Алайкум ассалом. Худо ҳама вақт соз бошед, апаҷон. Тима янамуд гира мекунад, ки она шоҳад дима гира Алҳамдулилла, мекунад. созам, ака, шумо созен, хубен. Нақаб. Бо бо дар. Даҳум лайк шатта кати задам, рафтам биқаб ҷошта. Кампири гузири. Кулучати. Бонаш нуни ҷой ку. Лайка биқаб, ина кулуча биқаб. Видео хуш омадӣ, бародар. Сози хуби, саломатӣ хуба. Хурдам бо ина зада буромдес. Э, пас вали пасар гап занам, овзо димбора пафтором зан. Вот так. Э? Дӯстон ТВ, барои чӣ шукри Худованд, нағз гаштем. Куро чӣ хеле рафтеста, наменамои. Алҳамдулилла, соз, шумо созен. Клип. Админ девона, бо кулуча наметӣ? Ина ма тарафи тра штраф мекунам кулучотонро, ба худо, ман ки админка гетаге. Ина биё, хай, кулуч битум то. Фақат пас ку. Кана и дӯсти мана маро дастгирӣ мекунад, бо зангулаш мешава, мара мешавам, короче. Акаҷонтон ку? Шукр, ака, куросоза. Э, маълим, ҳақора накун. Шукр, ака, куросоза, камтар маза набуд, иншааллоҳ. Созу мега. Админ я суруд бихон. Чӣ сағарама дар то ҳофизм. Муродило дастгирӣ кун мега. А бача чо кардам охи? Як гапе меги ки дар бемирам дар ғарибӣ Муродило дастгирӣ намекунем. Дӯстон ТВ соз бошӣ браҷон. Ина мувофиқи талаби подписчико рафтӣ. Видео дастгирӣ кун. Ин Муродило бои палушени хестагиа, боюф палушени хестагиа. А бача чӣ ба не пеша зангулаш кати меша мега. И подписчикотон шапалак задагӣ ку на салом доранд, на алек. Дигар эфиро дуром акаи Муродило хуш омадед меган. Ку як шаршараборонро бихон меган. Админка апа бихон меган. Админка. Охир мо дар то офис набошем. Натонем мо ҳофизӣ карда бародар. Ё ранг ти ягонта надошта бошем ки бихонем барои шаршараборона. Хай шумо бачакҳои боло шумо доред. Эй дӯст бимону меҳрубон ассалом зи иззатшиносу ғамбарор қадрдонам ассалом. Шодам аз дидоратон, аз лутфу гуфторатон доимо бошед саломат ҷонам ассалом. Астағфируллоҳ. Дар як рӯз 10 бор меону ғам медодум та. Амагалай. Астағфируллоҳ гу. Чӣ қадар астағфируллоҳ охи боюф. Алимҷон ака. Э, Мумин бро чӣ занг задай? Я занг задам, ман дар эфирам занг задам, натонистам. Агле бурдум та диди аз хак бурдум та. Дар хонатон бурдум додам. Ба номи Аллоҳ ана. Дар Мавлон додум, дар дасти Мавлон додум. Салом омадем. Хуш омадед абари боло. Муродило механдида, админ шӯхӣ мекунад. Хай шӯхӣ не рӯз гаре Насрина грезондӣ ки афсӯс гирехтӣ рафтӣ. Хай яке бо ҷумла шинем охи. Админ шӯхӣ мекунад. Туғри ам аша испанӣ. А бача агане мезадӣ мара. Э тра худо бизана э. Мара дастам қоқ шава ки тра бизана. Шилкамона нагаваш. Бо адаб бош, ки таклифи ҷавонӣ адаб аст. Фарқи миёни одаму ҳайвон адаб аст. Роҳати рӯи занону зинати мардон адаб аст. Оят оят ҳама ҷои маънои Қуръон адаб аст. Гумша мешам, эй гум шав. Ман гирифтам ҳама каса, дар амони Худо бошем, иншааллоҳ. О, бигиред. Давай, давай, короче, Аллоҳ нигаҳбонат боша, Боюф. Хона биё гуфтади анта? Э, не, хонтон чӣ кора ки мери? Бира гумша дар. Хай. Гап нест. Ман омадам, мегам майлаш. Хона биё гуфтади анта? Э, не, хонтон чӣ кора ки мери? Шудӣ? Э, чӣ гуфтӣ рӯз? Муродо, Э, хуш омадед, Худо оператор нигаҳдориш. дидчи чӣ гуфтӣ? Кира? Оператор дидчира. Тум работа закончи? Ё мега ки ту гуфти работа ҳози бисёрай. Не, ма чӣ гуфтӣ? Не, дига чӣ гуфта, нақ чӣ гуфтун то. О, О. Работа бисёра? Димчи чӣ дода? Э, димчи кор мекунад, короче, дар пеш мо буд. Медонӣ чӣ? Охи мардум ҳама ҷанг мекунанд ма. Работа бисёра, А? Шудича? Работа бисёра. Савера ки мардум сурат Мумкин, гирифтем, о. рон кадам мегирӣ? Ай, Кире сурат гитам? я сурат Номеро чанд? Ку? Нависонда барои ку? Салом алейкум ва салом. Чанд минут шид? Ози Бисёр ази нав симинаш. Сози хуби, Шоҳрух Тоҷи додарҷон, саломатият хубай, корбора мешти. Овозат хушрӯ мея? Ханда. Ман набошам, куҷо мефаҳмам? Раҳмат. Эфирчи. Раҳмат, соз мега. Намедонам ки. А? Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Шаби О, ҳамаатон алайкум. бахайр, шодӣ Хонатон бошад. бо, Хуш омадӣ, апашка. Раҳмати калон, очаи Шоҳрухҷон, саломатият, Не, касали сӯза қанд. фарзанда. Сӯзан, апаҷони қанда мега. И дасти ман аз хок аст, гар хок шавад рӯзе, ин номи ман аз дунё баромад шавад рӯзе. Ҳар касе ки моро донад, Э, парто. ин хати маро хонад, шояд кунад ёдам, ғамнок шавад рӯзе. АБВГ кил мехонам, ки? Бе, ку худат бихон ина. Ман намехонам. Э, хай, бадри дилат бихон ина. Не, шеър намехонам. наметони хонд, охи чӣ кор мезанӣ? АБВГ кил хондам. Хай, АБВГ. АБВГ-ро қарор қарор. Чабра. Ами ахир даста бешкенда, даста шикан. Чабра. Ай, апай леҷон, чизи хубе мегӯям. Раҳмат, хоҳарҷон, шумо суз. Наврӯзи ҷанакам. Зай мега. Аллоҳ моро сузи шумо расонад, иншоаллоҳ. Шофёр сузи наврӯзи. Натиҷаи тинҷаи мара гуфт, соли саҳари рӯз да занг бизан. Ягон проблема нашида охи, иншоаллоҳ. Бобо, дамтонро бигиред. Э, рӯй кардем ва я бача буд, рӯй кардем. Ба ҳаматон шаби хуш, дӯстон. Рамазон Тоҷики Фархор. Бародар, Аллоҳ нигаҳбон бошад. Раҳмат, апаҷон, дураи ватан. Алҳамдулиллоҳ, хубем, ташаккуру хуб, шумо хушҳол ҳастед, иншааллоҳ, апаҷони дилия мегӯям. Чиро? Паскал маълим инҷа одам гап зад. Нафаҳмидам. Салом бо ҳама, 15-ум лайк. Яқуб додар Не, ёли. Дуг шер биё, чақ-чақ бесум. Ҳоли рӯз чандума? Хони. На, 26-ума, мумкин ҳатто 3 рӯз пас мешавад. Чум бой. Шукри худо, созе мега. Админ эълон кун. Я лайк монанд, коммент монанд. Инаи бародар ссылка монда бидорем каналам, я подписаться кунед, лайка Не? фаромӯш накунед. Апай Лола, хуш омадед. Хуш омадед, апай Лола. Ва? Салому алайкум, апай. Мархаба. Хуш Соза хай бошед. ва ягон проблема надорам, мегирам. Ҳама нашуда бишава, мешава мега. Ку натиҷа те кам тарак я бифаҳмон, ку дар бораи чӣ боша ман занг мезанам? Дар бораи канал ё дар бораи хона боша? А? Пайдилия. Намедонам, хай моҳои марта Фаромӯш туғри кинем. накардем. Фаромӯш накардем мега. О, намешавад. Хай, тафрена ко камера регистрация кун меша. Хай, вале бо мебинем охир вале. То вақт ҳоло хеле вақти дигар, 5 моҳи дигар. Маълим, ягон китоб бинавис. Ҳола об берод ё дурӯғ фуромадем? Ҳамин хел воқеъ. Чи зимистон ҳамон пешто кор мекунем. Оиша созен хубен, апаҷон, саломатиятон хуба, иншоаллоҳ. Хунуктар не 100%, хунуктар не 100% хунуктар. Дилятеҷа куҷо гурехт рафт? Не, ай ҳозиро. Салому алайкум, апаи Лола. Як ссылка монед. Ҳай биё, биё, кадеси бош, бугу ҳамун ҷом намони мерам. Инҷа дига. Салому алайкум ва салом. Лола, хуш омадед. Лола Малиновая закат. Лена? Хуш омадед, дӯстон. Касе ки нав омада, ҳам лайка бизанед ку. Ай куҷо аз ёдам мебаромад. Куҷо ёдам мебароям мегӯяд. Киномир. О, хуш омадӣ, апаҷон. Киномир. Сози хуби, саломатият хубай. Шукри Аллоҳ, шуморам созед, иншоаллоҳ ки хуб. Сағира пушти хоб намеравед. Сағира пешу хоб намеравед. Не, ай куҷо ами гуфтия ки моргазидара хоб мебара, бачи безана не, не, сағира ҳам ай зана зара хобшон. Раҳмат, додар мега. Карсона бигӣ. Ай пеши карсона бигӣ. Диласозӣ. Кӣ гуфтаиста буд? Эфир накарда дига мега. Бовар то соат 12 шаб бедорем. То соат 12 шаб, соат 12 шаб хоб мерем, бо соат 8 кор мекунем. Салом, хуш омадед, созед. Не, намешава. Кадако. Чӣ ба намешава? Ҳазор боло ки мешава. Ина админ караевс пага саатош буд мешава. Ки набошам намешава. ТВ ҳамо апашка. 72. Хай насухтая. Насухтая мегӯ, хеле рафтида. Ку ссылка монен? Соза? Ссылка монен. Соати 2000 шуд ё не? Ай шумо чие ки дилатеҷа? Созем шумо созем мега. Хуш омадед. Кӯдакосозад. 1000 сомон гуфта будам, намедонам. Не, ва я бародаре ба телефон Не, гап нечи. заса, дигаш хаб кардагиам. Ман таҷрибамда навистагиҳои шуморо хонда ховай дар пешам. Пирапаша одам як сир вай мекунад. Не, ай гӯшнагиристам. Сағира, охи яке ягон чи нанависад он охи. Яке ягон чи нанависад, мегум. Нависам охи. Ссылкатамон канале як бор бибинем ҳаста мегам. Чо, ҳамон хонашон нест. Мо ҳозир иҷо намедонам, хона чандум иҷо? 23. Хона 23 да. Аҳа, боловако, ило. Ай ҳам ахиро, ай ҳам бари боло. Не, Пеш лестница. нашида, дилаҷон. Эй, як духтарам намеяд, ки қағам бутум дар ҳамин эфире. Чо та ҳамин духтарои ҳамаш мегрезанд ҳамин эфиро. Куҷои эфир кунам? Хонаи Сулаймон ё буд ку? Сулаймон. Ҳам як ягон духтар биё, ай носки пош то мӯи саршо мепурсам, мегрез бера, дига бумре эфир намеёд. Рӯта сафед кунам, ҳамаро грезондӣ. Не, ая апашкако меоянд, не ки ҳамаваё намеоянд. Зунуктонро бигиред, ин навистома бих. Админ баланд сунҷон. Тамом, вай оҷа хондум. Фаҳмидам. Тоҷикистон чӣ гап хоҳад? Ҳама тинҷи хонагиҳо соз. Дилатеҷа, Тоҷикистон гап зада буди, янгаҷон, ё не? Ман кати отдельный гап мезанам, ҳама Ки? Пурс пурс мекунӣ, мерав. Хо кати апам. Ҳо кати апам. Ака, тура ҳам занако писанд накунанд, духтаро ҳеҷ гоҳ начаспиданд. Не, ака, рост мегӯӣ, хай. Я апашкода гап надорам, апаяне зинда бошам ба худом. Ягон таша дар ягон ҷо хафа кардагӣ нестам, ба фикрам. Ҳамсояи очат кадӣ? Чӣ ҳамсояи очам катӣ? Кӣ боша бо ҳамсояи очам? Чай мегӣ? Нафаҳмидам. О. Э, ваё намекунад, кор намекунад. Холам кати? Соза. Ани қайки хаз начи пагата дар минои занг мезанам, гап зада бошӣ. Ай тариқ интернет нагирем, интернет нагирем, авҷад гашт намешавад. Ҳо. Охи рост мегӯм охи. Дар пеши ягон кас ҳаста, бикиш мефира занг бизанам? Тинҷӣ буд? Ҳо, тинҷаям асадай. Меши хелам. Нафаҳмидам. Гап неста, иншааллоҳ, вақт биёб. Хай, коз як қа бигардем. Як ду сола, се сола бигардем. Хай, ягон ягон гап мешавада. Медонам. Оз ягон арӯс ёфтиянд ме ё не? Ман чанд бор баъди ужин мегуфтам, ки онқадар, короче, маро ҷавоб диҳем. Ма московский да брат кор мекунад, короче, ман ҳамонҷо мерам да ҷавоб медодан, ҳарфи даф намедонам. Ҳама каса дар амони Худо бошед. Хай, ҷавоб Ҳаматон гап нест, апаҷон, Аллоҳ нигаҳбонат бошад. Не. Хай, ман мекушем эфира. Хобои хуш ҳаматонда. Ягон кас нависагиша. О, тағое гирифта мерам. Тағои нашноя как раз.